бонки осиёи рушд мегӯяд, рушди иқтисоди Тоҷикистон дар солҳои 2024 ва 2025 ба далели кам шудани интиқоли пули муҳоҷирон, маҳдудиятҳои фазои молӣ ва камшавии тақозои ҷаҳонӣ ба маҳсулоти аслии содиротии Тоҷикистон коҳиш хоҳад ёфт. ин бонк дар гузориши нави худ, ки 11 апрел нашр шуд, пешгӯӣ кардааст, ки маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар имсол ва соли оянда аз афзоиши 8.3% соли гузашта ба 6.5% мерасад. мақомоти Тоҷикистон ба пешгӯии ин ниҳоди молӣ розӣ нестанд, вале баъзе коршиносон бар ин назаранд, ки таҳлилгарони Бонки Осиёи рушд дар пешгӯиҳои худ эҳтиёткоранд ва арзёбии онҳо ба воқеият наздик аст. чанд нукта дар гузориши ахири ин бонк мавриди таваҷҷӯҳ аст. ин ки аз як су даромадҳои Тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷирати корӣ камтар мешавад ва тавре ин ҳодисаҳои мудҳиши ахире, ки дар Русия сурат гирифт ва ки боиси афзоиши фишору таъзиқ нисбати муҳоҷирони кории тоҷик шуд, мо аз ҳоло метавонем тақрибан пешгӯӣ кунем, ки ҳам шумори муҳоҷирон дар Русия эҳтимол коҳиш меёбад ва ҳам албатта миқдори пули онҳое, ки ба хонаводаҳояшон ба Тоҷикистон мефиристонанд. дар вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон гуфтанд, рушди иқтисоди кишвар дар соли 2024 8% пешбинӣ шудааст. дар ин ниҳод аз суҳбати видеои худдорӣ карданд. дар номаи расмӣ посух доданд, ки Бонки Осиёи рушд дар соли 2023 рушди иқтисоди кишварро 5.5% пешгӯӣ карда буд, вале он дар сатҳи 8.3% таъмин гардид. таҳлилгарони вазорати рушди иқтисод бовар доранд, ки рушди иқтисод аз он чӣ, ки баъзе созмонҳои молӣ пешгӯӣ мекунанд, барзиёд таъмин хоҳад шуд. мақомоти Тоҷикистон дар чанд соли ахир аз гуфтани ҳаҷми пули фиристодаи муҳоҷирони меҳнатӣ худдорӣ мекунанд. бино ба арзёбии созмонҳои байнулмилалӣ, пули интиқолии муҳоҷирони тоҷик ба 3/1 маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар аст. сокинон дар бораи аҳамияти маблағи фиристодаи муҳоҷирон ба таъмини рӯзгорашон назарҳои гуногун доранд. пеш хеле нақстар буд, тез мефиристондан. ҳозир 4 моҳи зимистон ба ё сантехник кор мекунанд, бекор хоб буданд. ҳозир ина мега, ки маош нағз наметиҳанд, ойлик наметиҳанд. муҳоҷиро ростига пул мефиристонанд, пеш аз ҳама буҷети давлат баланд мешавад. буҷети давлат ки баланд шуд, боз соҳаҳои дигар ойлик метиҳад. бисёртар роҳи кунанд, нақстарда кам бошад, нағз намешавад. бисёр роҳи кунанд. солона садҳо ҳазор нафар барои дарёфти кору маоши беҳтар ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия мераванд. ин кишвар ба як манбаи даромади хонаводаҳои тоҷик табдил ёфтааст, вале дар чанд ҳафтаи ахир дар пайи ҳамла ба Крокси Москав, нигарониҳо аз ихроҷу азияти муҳоҷирон бештар садо медиҳад. барои кам кардани пойбандии иқтисоди кишвар аз пули муҳоҷирон, коршиносон борҳо таъкид намуданд, ки мақомот бояд ба беҳбудии фазои сармоягузорӣ, дастгирии соҳибкорон, таъсиси корхонаву ҷойҳои нави корӣ ва афзоиши маҳсулоти рақобатпазир таваҷҷӯҳи бештар диҳанд.